малайзия дар ҳақиқат шаҳри ором аст. ҳеҷ кас дар ин ҷо саросема нест. инчунин барои зиндагӣ кардан, корҳои бизнесиро пеш бурдан, хондан, хулоса барои ҳамаи ин имкониятҳои бениҳоят хуб аст. албатта ҳар яке мо мехоҳем ки зиндагии ором дошта бошем, лекин ба он расидан баъзе монеъҳо ва баъзе мушкилиҳое ҳаст ки масалан дудилагӣ, нобоварӣ, имконият надорам. хулоса дар 2025 як продукти беҳтарин тайёр кардам ки ҳамаи ин баҳонаҳоро мешиканад. роҳҳои пул кор кардан аз телеграм, аз ватсап, аз инстаграмро низ дабавайд мекунем. баъзе роҳҳои заказ кардану бизнес кардан аз хитой. инчунин ҳангоми гузаштани граница чӣ мушкилиҳо аст. хулоса ҳама инро дар як закрити телеграм-канал гузоштага ҳастам ки ва ҳоло як аксия кардем, нархаш бошад 990 рубл. имконияти хубро аз даст надиҳед. нафаре ки мехоҳед ки ба ин закрити телеграм-канали мо дохил шавед, ба ин рақами телеграми мо охираш 4838 метавонед танҳо дар телеграм муроҷиат кунед ва ба ин закрити телеграм-канали мо дохил шавед.